аз ях пурсиданд ки чаро ин қадар сардӣ? гуфт маро аввалам об охирам об, пас гармӣ ба ман чӣ лозим? аммо мо инсонҳо авваламон хок охирамон хок, пас ин ҳама кинаву кибру ғурур аз куҷо ва барои чӣ? мо бояд бо якдигар кина наварзем, зеро кина аз сина бадар кун эй писар, зи оташи дӯзах ҳазар кун эй писар гуфтаанд. озеби фарзанди одам ин хоксорист. ба худо қасам ки кибру ғурур ин шиори шайтонист. бузурги беҳудо нагуфтааст ки агар шӯҳрат талаб дорӣ, рафиқи беди маҷнун бош, ки ӯ ҳарчанд боло меравад лек сар бар замин дорад. мо бояд дар зиндагӣ заминӣ бошем. инро ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем ки аз хок омадем, ба хок меравем ва бояд хоксор бошем. худованд аз ҳамаи мову шумо ризо бошад.